акнун дӯстони азиз, Ориф Додов паҳлавони пироҳани сафедпӯшида бо Ёқубҷон Боқиев гӯштин мегирад. ин набард хуб аст, фикр мекунам. нисбат аз он рақобатҳое ки пештар хаста шудан, фикр мекунам мухлисон ҳам хаста шудан аз гӯштини дуру дароз. акнун каме бедор мешаванд мухлисонам аз ин рақобате ки ҳоло пешкаш мегардад. Ориф Додов паҳлавони таҷрибадор, ардо ҳам Ёқубҷон Боқиев ҳам паҳлавони таҷрибадор аст. ардо гӯштинро оғоз кардан. бубинед. Ориф Додов пироҳани сафед ба бар кардааст ва Ёқубҷон Боқиев бошад бо як таги сабз гӯштин доранд. ҳоло имтиёз нест миёни ин паҳлавонони то 65 кило. гӯштин гирифтанро довари марказ ишора кард ки то гиред. акнун Ориф Додов аз тарафи чап. бубинед, Ёқубҷон бисёр моҳирона Орифро доштааст ва Ориф бошад. ҳаракатҳояш бисёр ҷолиб аст. Ориф бисёр акнун камарро доштааст. Ёқубҷон Боқиев бошад самти дигарро ҳаракат дорад. ҳоло Ориф қавӣ дошт ва лаҳзаи худро раҳо кард. огоҳӣ барои Ёқубҷон Боқиев. аввалин огоҳӣ. дӯстони гиромӣ, хотиррасон мекунам ки Яҳьё Имонов чемпиони ҷаҳон оиди кураш аст ва иштирокчии бозиҳои олимпии Лондон мебошад. биёед як қашак ба ифтихори паҳлавони Ориф Додов, Ёқубҷон Боқиев низ. бубинед, хуб гӯштин дорад. ҳоло мардум аксаран барои Орифро садо карданам. Ёқубҷон Боқиев як бадан ба суди паҳлавони сафед. Муҳаммад Юсуф Соид ғолибият насиби Яҳьё Имонов чемпиони ҷаҳон иштирокчии бозиҳои олимпии Лондон. ӯ бар ҳарифи пурзури худ ғолиб барояд. Ёқубҷон Боқиев ҳам барои ҷуброн кардани ин бадан заҳмат мекунад. ҷидду ҷаҳди ҳарду паҳлавон ба хусус Ориф Додов. Батур Озар Муҳаммад. Ориф Додов ин навбат машқи хуб кардааст. офарин. Шаҳриёр ҷумҳурии исломии Ирон. Ориф Додов маълум аст ки ин навбат Маълим Садриддин Обидов хуб машқ додааст барои ӯ. аммо вақт аст, ҳоло фурсат аст. бояктаки сафед намояндаи ҷумҳурии Афғонистон Ботир Озар Муҳаммад. бояктаки сабз намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон Ҷаҷар Иброҳим Шаҳриёр. як бадан Орифро ба пеш бурдааст. Ёқубҷон Боқиев барои пайдо кардани ҳарчи бештар имтиёзҳое ки бояд ӯро даст боло кунад, аммо
ориф додов шакли дурусти гӯштин гирифтанро пеша кардааст. بسیار یک پرتاب خیلی هم خوب. غالبیت نصیب ججر ابراهیم شهریار جمهوری اسلامی ایران. ориф додов акнун имтиёзе ки ба даст оварда 30 сония дигар бояд ӯро нигоҳ дорад. пушти нагирифтани ёқубҷон боқиев. огоҳӣ барои ориф додов. танбеҳ алакай барои ориф додов. аммо як бадан вақт ба анҷом мерасад ва ин набард ба суди ориф додов ҷамъбаст мешавад. ориф додов акнун довталаб дар вазни то 65 кило довталаби асосӣ аст дар ин вазн. барои шоҳ ҷоиза то аз эҳтимол дорост. دیوبند سعید کمال‌الدین. رمضان نجمیدین ایواسی داوری بالای گلک داوری